Чанд шуд? 750. Ман ина 650 сомон гирен. Ман рости гап ҳамин дуромадан баробар гуфтам, и қай бачаи хубай ай афташ. Фақат дар ин магазин то мебинам ҳам қамасиёт омада маъқулай. Бо и пакетои нато чорта як и пакетои наатон мебинам. Худо чӣ орзуи дар дилтон дорад, худо ҳамаш амалӣ гарда. Рости гап ман духтари ба баракате ҳастам ки чанд сум гирифтен? 750. Хавс худо дада ай сар бимона. Барои 500 барои 600 сум ҳамин кола бикунӣ, ай худо ҳидоят кунад, тура худо бизанад. Ассалом, амҷа материал биёрам куртом аввал дӯстон ранг либосҳои худтон? Не, апаҷон, мо фақат куртои тайёр мефурӯшем. Жалко. Бечора намедонад ки ҷое вале. Сета худо кар капаҷон. Ӯ якум шаб нигар ку, ӯ медонӣ чанд сола буд? Ман 19 сола будам. Ӯ 37 сола, 38 сола буд, 2 сол пас дигар 40 сола мешид. Анамура мара додад. Анам якум шаби брач ночай ку, якум шаб ту пуштар ки ман 19 сола, гули сад сабад. Бояд аки чӣ хела як ягон меҳрубонӣ куна, я ноки билайн дар дастша каму арзишқа дигар биса. Э, якҷа қанчи қовар. Не, бля, телевизор тамошо дорам. Хоб мохӣ. Касе омада файро дорам. Кия? Намедонам, қарзиро ба фикрам қарзиши гирифта намеда. Гӯш ки бачам. Бара бо ки отам дар хона нест. Отам мега дар хона нестам. Ҳоз мега нестам, а? Куби рафти рафти. Айни пула қарз гирифтан дар даҳанат гир механдӣ ку? Айни додан шуда зуруд омадеса. Пули маро бизой битей. Эй, оти ман сиёсат накунам? Мефорта ки отата сиёсат накунам, 30 000 ша битей, ман сиёсат намекунам. Ман хеле ота надорам. Алиҷон ё савол, ман тра бисёр нағз мебинам ё ту? Ман тра нағз мебинам дар любой ҷо бача, духтарам бисёртар нағз мебинам. Не, ман нағзт мебинам. Э, ман тра нағз мебинам. Маҷнун Лайлиро мешиноси? Ромеоро мешиноси? Ай, ман ёд гирифтагиам дӯстдорӣ Э, ман барои тра любой кора мекунам. Ту барои ман любой кора мекунӣ? Ҳо. Инами арӯс ама туғрӣ кардан аст, камера дама туғрӣ ку. Чӣ? Ту беақлӣ чӣ оператора чӣ базадӣ? Ман маникюр да дер кардам. Шумо айни ҳол чанд пул доред барои хонагирӣ? Ҳамин 540 ҷамъ кардагиам, чанд сими дига намераса ки ай душанбе ай баданасоз хона бихарем. Ай дуюм метр ай сеюм метр. Аҳа, чанд хонага? Аз се чор дар хона. Аҳа, хуб, мо ҳозир ҳисоб мекунем. Чанд сим намераса, ҳамира ку бигем? Шумо айни ҳол чанд пул тайёр доред? 540 сим тайёр ҳастанд. Ягон фикр накунед кадом хона фурӯш. Ташаккур, мо ҳисоб кардем, барои шумо камтар ақл намерасаду як гурдаи лишний қати 12 сола кредит аз банк. Какая ваша любимая таджикская песня? Моя любимая таджикская песня, песня о чемпионате мира. Дай бог, когда-нибудь свершится такое, что он пройдет в Таджикистане. Дунё робикун, хайрон гобзака. Дар кӯдаким орзу мекардам ки ягон ҷо маро бишносанд. Ҳамун 7-8 сола будам, кинои ҳомиён нав буромада буд. Яъне пуло даленда. Ман. Яъне аз дай ман, фаҳмаш бангмат савол сар. Нами видеоро дидам. Ячо пирожки хӯрдам, амира видео кардям, партофтиян. Мақсад, ма ош хӯрдестам. Я нафар космос мераме, бача. Э, мардум, бихезен охи. Это не сука.